бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд мусобиқаи дӯстона байни наврасони вилояти суғди ҷумҳурии тоҷикистон ва вилояти намангони ҷумҳурии ӯзбекистон баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ ки дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш ва федератсияи бокси вилоят роҳандозӣ гардид, наздик 50 нафар боксчии наврас иштироку зӯрозмоӣ карданд. Мусобиқа бо мақсади ҷалби кӯдакону наврасон ба бокс, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ ва баланд бардоштани малакаи касбии боксчиҳои наврас гузаронида шуд. мақсади гузарондани ин мусобиқа мустаҳкам намудани дӯстӣ байни варзишгарони ҷумҳурии ӯзбекистон ва ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. хушбахтона ки имрӯз бо дастгирии пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди бокс, рушди варзиш пеш рафта истодааст ва дар оянда мо умед дорем ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, чемпионати Осиё, чемпионати ҷаҳон варзишгарони мо ҷойҳои намунаро гирифта ва парчами ватани азизамонро боло бардорем. Дар наздикӣ дар давлати Шри-Ланка чемпионати Осиё баргузор мегардад ки дар он мусобиқа варзишгарони вилояти суғд ва шаҳри хуҷанд иштирок мекунанд. Дар мусобиқа мушзанҳо дар 17 вазн зӯрозмоӣ карданд. ҳам боксчиҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳам мушзанҳои навраси ҷумҳурии ҳамсояи ӯзбекистон дар ин чорабинии варзишӣ маҳорати баланд нишон доданд ва барои дарёфти мақомҳои фахрӣ кӯшиш ба харҷ доданд. иштирокчиёни мусобиқа баргузории ин чорабинии варзиширо барои мустаҳкамшавии дӯстӣ муфид арзёбӣ намуданд. Приехали вот на международные встречи по боксу, привезли боксеров, 8 человек. Вот проводятся встречи матчевые. Спасибо, вот хорошо, тепло встретили нас, хорошие вот боксеры. В будущем вот набирают опыт. Это самое главное. Дружество, содружество между собой, между командами, укрепление дружбы. Вот. На следующий год вот будем готовиться на соревнования, еще лучше будут. Опыт набирают ребята с друг другом. маврид ба зикр аст ки соласол намуди бокс дар кишвари мо аз ҷумла дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд низ рушд ёфта истодааст. Дар вилояти суғд қариб дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо мураббиён ба кӯдакону наврасон ва ҷавонон ин намуди варзишро тамрин медиҳанд ки шогирдони онҳо дар мусобиқаҳои бонуфуз ба гирифтани мақомҳои фахрӣ мушарраф гардида истодаанд. дар толори варзиши Темурмалик машқ мекунам. Ман дар вазни 44 килограмм иштирок карда ҷои аввалро гирифтам. Бисёр хурсанд ҳастам ки ин хел мусобиқаҳо баргузор гардида истодаанд ва мехоҳам машқҳоямро бисёр карда парчами Тоҷикистонро боло бардам. ин чорабинии варзишии дӯстона дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифта, ғолибону ҷоизадорон муайян карда шуданд. ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқа медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд дар фазои тантанавӣ тақдим карда шуданд.